Я дил мега буру буру, ду дил мега нару нару. Э занак ҷон, хонора руфтӣ, ҳоле ба фикрам наруфтӣ. Дара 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 дан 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 дан. Е почари шикасти занак. Охи одам як занак меҳрубон мешавад, як дастош хеле мулоим, як хеле роҳат кана ҳамо мардак. Ҳамин меҷиқим мегуфтаги ки панҷшоха қати. Охай садқашам занак шид, як занак меҳрубон мешавад одам. Рӯзи дар рӯз кори ман почаҷиқия. Амин почаи ту нашикаст ки ман халос шавам. Пой ки? Пои ман? Я занаки беақл почи ма бишкана, ту гишнагида мемирӣ. Пой ки пой бишкана фалон бемадон. И хеле гап назан. Ҳе, бас ки мардак, ман беҳаминам ку қатитаи гишнагида мурдагиам. Гишнагида мурдагӣ? Тове. Гишнагида мурдагӣ буде. Охай ягон чӣ буку биёр бихӯрем охи. Бихӯрам гишнаям. Това. Э, гӯш када занак. Ту чӣ айма менолӣ? Чӣ айма менолӣ? Дар ҳамин қиссаи чанд сол шид зиндагимона? 24 сол шид зиндагимона марда. Ина диди 24 сол шид, ман қатита зиндагӣ дорам, тоқат кардам. Бояд мода як медала я унвон айтиян мода, ки ман ту қати тоқат кардам охи. Бо аки бо новид мекунӣ, ай мо новид мекунӣ. Э ту шукр ки ки ман қатита зиндагӣ дорам, фаҳмидӣ? Охи мардак, 24 сол шид зиндагимона, та ақалла як бор Душанбе тамошо набурдӣ мара. Чӣ набурдум? Бега тамошо набурдӣ. Ин ношукри банде. Кай набурдум та тамошо? О я 3 сол пеш ай болои чойлои ангур ғалтиди, замин дазади, о гарданат шикаст. Янима янима бурдем ку. Ҳамсоя қади бор кардем як тангенда гирифта бурдем та ку қара боло. Ӯ вақт гарданам каҷала буд, хушрӯ надидам. Кай гардани ту рост меша ки бояд хеле дар пеш танге шинонан ту бинӣ. Гарданам каҷала буд, ман надидам. Ман хуш надоштам, мазам набуд. Вой, акр ноз кадестай ба мара. Я чӣ биёр бихӯрем охи? Гишнагида мурдум гуфтӣ кунам. Мара гӯш ку мардак. Тура гӯш кунам? Ина ҳар ди гӯши лақам дар ихтиёрат. Ку бугӯ, чиз мегӣ? Ин бачата насиҳат кунӣ намешавад. Чо кадай бача ман? Дар қичоқиш ду арӯз то саҳара мегардад. Е? Та як ҷо медонӣ? Охи суратошо дар телефонаш дидам. Оли бача дар ҷой? Ҳа, дар пеши оина хича фасон кадасе. Оли бо ҷое рафтаниай. Кани файродиш ку? Исфандиё? Нахош шави рост гарда тия насиҳат накунӣ. Э, Исфандиё! Лабе очаҷон. Биё, отат файрод дорад. Отам файрод? Ассалому алайкум отаҷон. Салому алайкум. Ассалому алайкум очаҷон. Отаҷон, ягон хизмат неста? Ягон хизмат набошад, ман кор дорам. Ман рафтам дар кора. Ҳе мардак! Бо пеши духтаро рафтестай, ягон насиҳатш намекунӣ? Пеши духтаро рафтестай? Ҳо! Ғайк! Марам қатид намебарӣ. Э боши ҷураҷон, э боши. Кора чӣ хел дига? Саломатӣ. Шукр, нағз, рама хел чӣ хел? Нағз, рама, рама. Гап нест, духтари хола, сан зинда бошӣ. Чӣ кор карда гаштӣ ӯзи? Ҳеҷ не, футбол карда гаштӣ. Э, чӣ буд ина футбол да набудӣ? Э, футболам ҷазир кардӣ. Чӣ буд? Ягон чизи дига дар кор нест? Апаҷон, як чойи гарм биёред. Ҳо, як чойи Як чойи сиёҳ биёред, гарм боша, хушбӯ боша. Майлиш? Охида дарез, охимада чӣ дарез? Э, биё, хай, Э, ши, чи, тамом, охи. Э, бародар, итада ягон. Бародари баробарӣ. Чӣ, чӣ? Иранги ва ё кадита. Чӣ ном дошт? Хай кани бигӣ, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Хай чӣ гап шид дига? Ба футбол чӣ шид футбол? Э, ӯ рӯз безор кардӣ, ту ҳозир почом ай дарвандиш намондай. Э, раҳмат апа. Эй ҷура. Чое бикаш бо ту майда. Ягон чизи дига дар кор нест? Не, дар кор чи шуморо фарёд мекунад? Мешавад ман. Э, ҳамон ӯ рӯз футбол, ҳамон футбол рафтагим, хона рафтам, ту защитник будӣ ку. Ман иси буда, уси буда, ба сари як топ ҳама каса. Э, мурдум, э, 3 рӯз дига хор рафтам ба медбай. Почома дар гирифт. Футболам наметавониш, мо мардак бурем. Хай ба дина чӣ хел шид футбол? Бозӣ динагӣ? Бозӣ динагӣ гари низул шид. Э, не. Чанд кас буде? 17-0 буридем шума. Оҳ, бача, 17-0? О, 17-0 буридем шума. Чӣ хел 17-0 буриде? Охи ягон тайвая омадагӣ набуда. Барои ҳамин Вратарь холда гол зада гирифта, ха? Гол, гол, гол гуфта. Хитом ба хитом. Чанд кас буда ай тарафи хилон чанд нафар? Ҳама бача омада? Ай мо 10 кас будем, ай 6 кас. 10 6? Хуб хушрӯ буд инаки. Кани ҳам як чой дора. Э апа. Э. Чой надора ку? Тамом шуд, як чой гап. Э апа, як чой дига биёр. Як чой гап хушрӯ рафт. Хай ку гап нам? Дай гари фақат чой мехӯри, дига чӣ мехӯри, а? Арзкола қимат ай ку. Э сер кади? Ҳа, сер. Нахоя бачаҳои бузбала ба ман тавоқ сер кунам. Хай бо ягон хизмат шид ҳаминҷа не? Э, хушрӯ я. Хушрӯ я. Ҳар ду дия хеле. Мардам буд дигар ки чой чи чой зур дам карда ниган. Чой бизан шопи сага. Ина чой. Ҳами чойш гари ба маза. Чой. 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 Э, э, мадам духта гари махтиш нест. Кадом? Афсан, афсанка. Ишхе? Ама чи хеле хостгорӣ кунем ада? Хостгорӣ? Барои ту? Лекин барои ту шав дар рафтан дар кор. Чӣ ба? Рӯзона дубурем талхишон мекафад. Э, гавет я. Э, гӯш кун, тура гирифта да гирифта бара чо када? Я бачаи лосали, вела қошиқо мисли каф. Я бачаи буз, мана 100 кас мегирифта, 100 кас мегирифта. Хай мара чо када? Хай ту зуре охе, ту ино рави. Ино рави. Мегам бачаро бини, духтара чини. Тура чи зангири чо? Чо мегире зана? Овқатомон? 15 сми ҳардуш 30 сомон мешавад. Оба 15 сми боша 30 сомон мешавад. О чӣ хел шумо 100 сом ҳисоб кардед? Охи 70 сомони дига да чой хӯрдем.